Салом ҳамватанони азиз. Ногуфта намонад, ки ин гӯштин дар шаҳри Кӯлоб, шаҳраки даҳанаи деҳаи Мирипок бо сарпарастии бобои Давлатхуҷа Сироҷов бо иштироки паҳлавонони ватаниву хориҷӣ баргузор гардид. Ғолибон бо мукофотҳои гаронарзиш қадрдонӣ шуданд. Бояд зикр намуд, ки чунин варзиш, яъне ки гӯштин ва бузкашӣ, аз тарафи оилаи Сироҷовҳо ҳамасола ташкил карда мешавад. Ташаккури зиёд ба ҳар як шумо. Мегзарем ба қисми гӯштин. Шоҳрух Қатӣ Додахон. 2000 сомонӣ мо тӯҳфаша тақдим кунем. Паҳлавон Ҷаҳонгир Маҷидов, соҳиби ҷои аввали ҷоми пойтахти Тоҷикистон дар 2021 мебошад, ки ҳамон ду намояндаи ноҳияи Суғд, якеша паҳлавони маъруфи кишвар Комроншоҳи Устопириён мебошад, ки мақбулаш кард, ва дуюмашам аз шогирдони мактаби Устопириён мебошад, ки ин дуюмша тамоман бояд ҳамон сарпарасти зебои ҷипон ҳалол русиқати чиста партоз карданд. Дар айни ҳол дар финали мусобиқаи ҷойгаши имрӯза пирбеша Абдураҳмони Ҷомӣ мекунем. Дар Абдураҳмони Ҷомӣ пирбеш дар финал Ҷаҳонгир Маҷидов қарор дорад, ки ман агар он ҳарифаш касе ҳаст, касе ҳам набошад, ман ҳамчу мухлиси Ҷаҳонгир Маҷидов, ки на фақат мухлиси гӯштингириш ва мухлиси одобу ахлоқи ҳамидаш ҳастам, бо шумо якҷоя дуо мекунам, ки Худованд пирӯзиро насибаш гардонад. Амин. Сайҷалол як қолин, як телевизор доштем. Ҳамо қолинша тем, телевизоршам бошад, телевизорша тем. Телевизор мо ҳашта телевизор доштем. Намедонам, ҳамин се телевизор мондему. Ту бинен, бачаҳо, ҳамонҷо паси Солимаро бинен. Ака, пешгиё бишине, не, ака. Ака, бишине, хашмо. Ака, кепкадо. Бишине, бибинем, намебинем. Намебинем, ака. بشی بشی تاقا بشی. Амирҷон, Амирҷон паҳлавон ва Нусрат паҳлавон, бубахшед, Носир паҳлавон. Як гӯштини ҷазо бигирем ки шумо ҳамун выход финал мегам ку барои шоҳҷоиза ҳамин хел чингирем. Носир паҳлавон ноҳияи Ҳамадонӣ, Амирҷон паҳлавон деҳаи Офтоблиқо шаҳри Кӯлоб. Байни ҳар ду паҳлавон 2000 сомонӣ ва як қолӣ. Довари болои гилем акаи Зариф Қиёс. بشینه پشکه ساسا رفته بشینه خما بینه ای بچه ای اکا بشینه التماس ای بشینه اکا بشینه شما اکا بشینه بشینه. Мухлисон, мухлисон ҷа як 2 метри дигар пештар би, 2 метр пештар. Чӣ дар кори қадар қафо истодем? Пештар биёед, пеш пештар бистем, чӣ қадар пеш биёед. Бародарои азиз, шумо оҳиста оҳиста ҳозир дар мобайни майдон қарор доред. Нахоҳед ки шумо биёед кавёреро бин, ин аҳволи кавёрро бибин. Ин мара сиркуно пешкин ка бурдем ба мобайна. Илтимос калом, қафо бистем, қафо бистем, ихел накунем. Биё, биё ака. Қафо бистем. Чӣ шуд? Дар ранг гӯштини ҳар дуи паҳлавонҳо дар ранг эълон карда шуд. Шорух Амирхонов, шаҳри Кӯлоб, Дадахон, ноҳияи Турсунзода. Дадахон гӯштингириёб нест, чӣ рӯ бо мӯйсафедӣ овардӣ бача. Гӯштин бигир, чақон, ҷазоб. Агар ҳамин хел гӯштин мегирен, ҳар дутона дар ранг эълон мекунед. Ҳамин гӯштингире ки ҳозир ҳаминҷа гӯштингириша нигоҳ натард, ма шоҳҷоизаро баъд медонем ки дар чикор рӯз кунем, масъалаша баъд ҳал бикунем. Барои ҳамин қавм паҳлавонон гӯштин гирен, барои шоҳҷоизаро хонатон гӯштин гирен, ҷаззоб гӯштин гирен, қафу ҷанг будост. Шумо ҳам як гӯштин мегирен, як салом алейк кучоқ, ҳамин қадар меҳру муҳаббат иҷа да қатъи нонӣ накард. Ӯ ҳамаи кашталта гирифтааст. Бизан як пасечка почҳо шақ шавад. Фақат бикаш. Э бача инҷа гӯштинай. Инҷа шумо мегӯед дар чойхонаи роҳа домонед. Нахоҳ гӯштин намехелу гирӣ. Ҳамин мусобиқот мебинӣ чӣ хел ҳамин мусобиқот ҳамин хел гӯштин мегиранд. Дар ҳамин Душанбе вақт ки буд бениҳоят сахт гӯштин гирифтан бачаҳо, ҳама паҳлавонҳо. Шорух ҳама гӯштини қатъи Темир гирифта, ҳаминҷа як гӯштин бигир, ҳама гӯштина бигир брат. Биза қапчанг меҳмонина нигоҳ накун, ин гӯштингирӣ ин кулоб омаз кашкали тура гирифтааст. Бародар, Сайҷалол, ина Сайҷалол истодааст. Хуршед Маҷидов, Шарифҷон паҳлавон. Ду дасти дигар тием ҳамин хел гӯштин агар иваз нашавад, хайр ба хулоса ин меояд. Офарин, офарин, як қарсак ба ифтихор ин ҷавон паҳлавон. Офарин, хуш омадӣ Насирҷон. Агар ҳаминҷа ҳамин Амирҷон аз ҳама ҷавон ай дар ҳамин майдон, агар мебодое ки ғолиб биёяд, мошина дар номаш мемонем, агар паҳлавонҳо биёянд. Агар ғолиб наояд, мошина дар номи Сайҷалол Хуршед мемонем. Лава чӣ мегӯ? Хаёз ин аввал қират кара интизор шуд. Инҷо чӣ гап мешавад? Охирон дасти паҳлавонон сухайли, охирон дасти паҳлавонон. Ҳоп инҷа дар часпону қафо нест. Як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа. Мо инҷа сардовар дорем, сардовар Расул Боқиев. Расул Боқиев, мо чизе ҳаст аз рӯи камера мебинем, ҳалол наметем барои азиз.